салом алейкум. Мавзӯи имрӯзаи мо ихтисори касрҳо. Хуб, инаку ба фикрам шумо дар пишти экран чӣ гедем, ин дастонро мегиред, дар пешнетон мезанед ки дарди сар, мавзӯи дарди сар. Чӣ мавзӯи аст? Барои бисёр бачаҳо дуруст, ихтисори касрҳо нофаҳм аст. Леки ихтисори касрҳо агар фаҳмем ки истифода бароиш нақс фаҳмем, бисёр мавзӯи фоидаовар дар математика аст. Инаку ҳозир мақсад ва мақсад ихтисори касрҳо нест, ин яъне ки содда кардани ҷамъу тарҳи ҷамъу тарҳ зарб тақсими касрҳои ҳама гуна. Хуб, инаку ҳозир барои ихтисори касрҳо фаҳмидан як мисол барои шумо мебиёрам. Инаку мисолаш масалан 18 тақсими 54 ҷамъи 2 тақсими 3. Фикрам инами шумо шидади ки 54 3 махраҷ умиари неёфтам накора димда чихе мо ҷамъ мекунем дарди сар. Хуб, хай махраҷи умиашо бед меёбем. Махраҷи уми ҳарди амин 54 мешавад. Ба ина ба 18 зарб мезанем, яъне ина бошад ба 1 зарб мезанем. Хуб, ҳарча ҷамъ мекунем 18 тақсими 54 мешавад. ҷамъи чанд? 36 тақсими 54. Хуб, ҳарди ина ҷамъу тарҳи касрҳо ки мо аллакай шинос ҳастем. Ҳамхи ҷамъ мекунем. Шарт нест барои ман фаҳмондани ҳама ина. 18 ҷамъи 36. Хуб, 18 36 чанд мешавад? 54. Хуб, 54 тақсими 54. Инакун 54 тақсими 54. Барои чӣ ман тақсим гуфтасем? Барои ки мо дар хотир бояд дошта бошем ки нами хати каср маънои тақсимам дорад дар математика. Бисёр мумкин ягон чизи нав набошад, аллакай бисёриё донад, хай яке ки ягон одамо надонад. 54 тақсими 54 мо чанд мешавад? Албатта ки 1. Бале. Анакун дидан чихи махраҷо калонтар шудан, ҷамъу зарб задан бисёр қиин мешавад. Масалан яке фарз кардем ки 18 зарби 24 будан, шумо дар даруни имтиҳоно шудигед, калкулятор надоред, чихе ина ҳал мекунед. Барои ҳаминам мавзӯи ихтисори касрҳо дар инҷа истифода бурда мешавад. Бидем на як бори дига ҳал мекунем. Вай кати ихтисори касрҳо кати. Хуб, бо истифодаи ихтисори касрҳо ҷамъи 2 тақсими 3. Анакун ина мо бояд ба зарбкунандаи содда ҷудо кунем. Хуб, 2 9 мерасад, 9 3, 9 тақсими 3 чанд? 3, 3 ба 3 чанда мерасад? 1 та. Яъне ки 18 мо будааст баробари 2 зарби 3 зарби 3. Дуруст? 2 зарби 3 зарби 3. Инакун 54 мо бо ҳозирам бо зарбкунандаи содда ҷудо мекунем. 54 мо ба 2 мерасад 27 та. 27 тақсими 3 мешавад. Барои ки ба 2 тақсим намешавад. 27 тақсими 3 9, 9 ба 3 3 та. 3 ба 3 1 та. Яъне ки 54 мудад баробари 2 зарби 3 зарби 3 зарби 3. Хуб, 2 зарби 3 зарби 3 зарби 3. 2 кра 3 6, 6 кра 3 18, 18 кра 3 54. Дуруст? ҷамъи бо чӣ доштем дар инҷа? 2 тақсими 3. Анакун чӣ хеле ки гуфта будем? Хати каср кашкаш дагем, ҷадвал нест охи. Хуб, анакун хати каср маънои тақсимам дорад. Яъне ки мо метавонем тақсим кунем. 2 тақсими 2 чанд мешавад? 1. 3 тақсими 3 1 мешавад. Яъне ки мо ино ихтисор мекунем, содда мекунем. 3 тақсими 3 бо 1 мешавад. Анакун баробар навистем. Та боло чӣ монд? 1 монд. Та поён чӣ монд? Та поён 3 монд. Хуб, яъне ки 1 тақсими 3 шуд. ҷамъи 2 тақсими 3. шумо дидед мо инамин 1 тақсими 3 18 тақсими 54 мо содда карда ба 1 тақсими 3 баробар кардем. Чӣ хел бисёр зуд шуд. Корам осон шуд. Мо шарт нест ки ино ба 54 махраҷи умӣ гардонем. Дед аллакай махраҷошон ҳардаш якхела будаст агар содда кунем. Лекин ин ҷавобаш чанд мешавад? 3 тақсими 3 ки 1 мешавад. Инак дидед мо махраҷи 18 тақсими 54 содда кардем ба 1 тақсими 3, яъне ки қиматаш тағйир наёфтааст. Барои ин ки мо дар ҷавоб 1 гирифтем. Дар ҷавоби ҳардушон. Бо агар шумо ҳаминам дар калкулятор зада бинед, 18 тақсими 54 зада бинед. Хуб, мо аллакай зада дидем. Чанд мешавад? 0 аз 3 3 3 3 3 3 3 ане хидя. 3 3 рафтан мегирад. Анакун 1 тақсими 3 ҳам кунед. Анам хид. 0 3 3 3 3 3 3 3 рафтан мегирад. Дидед ки яъне ки қимати ҳар ду ҳамин баробар буданд. Бо вуҷуди он ки мо ихтисор кардем. ихтисор фақат маънии содда карданам дорад. Анакун бед бо як мисоли дигар мегзарем. Хуб, барои ин ки барои шумо осонтар шавад. Хуб, аввал доскарамо тоза мекунем. Ина таб тоза шуд. Хуб, масалан як мисоли дигар.
20 тақсими 24. اینم اختصار میکنیم. ما 20 با ضرب‌کننده ساده جدا کنیم. 20 2 10 2 5 با 5 1 تا تقسیم 24 خواهیم خیلی میکنیم. 22 ضربی 5 میشد. 24 ما بشه 2 ضربی 3 میشد. من فکرم ده. واسه با یک بار دیگر نه چی میکنیم؟ اول جدا میکنیم وزیر. نه با وزیر پرویرکا میکنیم. 2 ضربی 2 ما 4 20 درست. 2 ضربی 2 8 کرده 24 باید درست است. این اکنون 2 با 2 اختصار میشه. خلاص شدیم یک تا 2 با 2 دیگر با اختصار میشه. با خلاص شدیم یک تا 2 دیگر. در بولو چی موند اما در صورت 5 موند. در مخرج ما چه موند؟ 2 ضربی 3 6 موند. دید ما 5 تقسیم 6 ما 20 تقسیم 24 اختصار کرده با 5 تقسیم 6 رسوندیم. یعنی که قیمتش دیگر تغییر نیافته است. با شما میتونه یک بار دیگه گیرید در کالکولاتور زده بینید برای که باوری کنید. 20 تقسیم 24 و 5 تقسیم 6. خب با امید بود مختصر درباره اختصار کسرا. امیدوارم که به شما فایده آور بود و تا دیدار آینده.